Ассалому алейкум бинандагони азиз. Ба шумо хабари хуш дорам. Ба наздикии конкурси грандиозне оғоз мешавад ки дар ӯ конкурс як Kia Rio 2013 сол, Ford Focus 2016 сол, як Hyundai Solaris 2015, як 014 2007 сол, як яхдони духуҷрага, як мошини ҷомашӯӣ, 20 соати дастии Phoenix, 5 телевизори плазма, 5 телефони Redmi ва Samsung A10, A30, A50. Аз ҳама ҷолибаш ин ки дар ҳолати харидории 10 билет, як билет аз номи ташкилкунанда туҳфа мешавад. Ба ҳамин тамом не. Шахсе ки аз ҳама зиёд билет харидорӣ мекунад, соҳиби iPhone 11 ва нафари дуюмаш соҳиби Samsung A51 мегардад. Нархи як билет ҳамагӣ 500 рубл аст. Конкурс дар канале ки дар описание аст. Асал чорсаросима нашавед. Як бори дигар ҷои конкретнаша бугум. Ссилкае ки дар описание розыгрыш до ҳамунҷа мегзарад. Хайр, то буздид.